дуруд дӯстони азиз, дуруд ҳамватанон. Дар олмон дар тамоми шаҳрҳо барф борид. Дар шаҳри мо ҳам нигоҳ мекунед чӣ қадар барфи баланд. Барфа ёд карда будем рости гап. Қатӣ Юсуфҷон берун омадем ки барфбозӣ кунем. Дӯстони азиз, барф барои ман як нишонаи сафедӣ, баракат, муҳаббат, садоқат аст. Худованд тамоми мардуми ҷаҳона хушбахт гардона, ин касалии вабо аз мо тезтарак равад аз тамоми дунё. Ва блоги мо идома дорад. Дӯстони азиз, гоҳ гоҳе ки дилам мегиряд, ба худам мегӯям, дар диёре ки пур аз девол аст, ба куҷо бояд рафт, ба кӣ бояд пайваст, ба кӣ бояд дил баст. ҳисси танҳоии дарунам мегӯяд, бишкан деворе ки дар дарунат дорӣ. Чӣ саволе дорӣ? Ту худоро дорӣ ва худо аввалу охир бо туст. Ту на ба дӯсте ва на ба ёре эҳтиёҷ дорӣ. Худованд барояд кифоят мекунад. Дӯстони азиз, худованд моу шуморо нигаҳбон бошад. Инак блоги мо оғоз мешавад. Барои шумо пеш аз ҳама дар бораи он ки барои чӣ комментарияи шумо подписчикҳо гум мешава, мо хонда наметавонем, ҷавоб дода наметавонем ва шумо хафагӣ мекунед, каме маълумот диҳам. подписчикҳои муҳтарам, шумо смс менависед, яъне комментария менависед дар роликҳо ва баъзе вақтҳое мешавад ки комментария мо да намеояд, яъне мо дида наметавонем дар канали асосии ютуб ва ҷавоб ҳам дода наметавонем. Дар ин ҳолат шумо бисёр хафагӣ мекунед. Масалан, ҳаминҷада 18 комментария ҳай. нигоҳ кунед, ин комментария шумо подписчикоe, вале инҷа 20 омадагиае. Дар Творски студия ма дидам, инҷа 18, яъне дутаи дигааш гум шудагие. Мо ира чихе мекунем? Мо Google медроем, яъне барои он ки комментарияҳои шуморо дарёфт кунем ва ба саволҳои шумо ҷавоб диҳем, шуморо хафа накунем. Google медроем, менависем полная версия YouTube ва аз полная версияи YouTube ба аватаркаи каналмон меравем, яъне ба канали асосимон ки мисли компютер мешава ва дар он ҷо вақте ки мо даромадем пайдо мешава комментариҳое ки шумо навиштену мо дида натавонистем, яъне ҷои асосие ки дар он ҷо мо комментариҳоро дида метавонем ва баъзе комментариҳое ки бад ҳастанд худ ба худ дар ҳамон ҷо мераванд. яъне YouTube роботҳоро мондагия, масалан менависа руд сиёҳ, робот ура перевод мекуна ва мегира дар спам мепартояд, яъне ба Google Chrome медроӣ ва ура дида метавонӣ ки YouTube аллакай ура блок мондаи худаш хеле комментариҳо. Масалан, мешава комментариҳои беҳтарини подписчикоро ҳамин хел маҳкам мекуна, яъне спам да мебаранд автоматически. нигоҳ кунед дӯстои азиз, вақте ки шумо мекушоед субтитра баъди вай комментария, анахе комментарияро зер мекунед дар Google Chrome. ва шумо да борҳо дар настройка нишон дадагим ки тавассути Google Chrome ина инҷа комментариҳое ки мада наомада. Масалан, казан теҷе гапи хушрӯ нависондай, вале дар ман нестай, дар инҷа ҳастай. ё ин ки мегирем модари Асмоа, комментарияш дар уҷа нестай, дар инҷа омадагиай. ё ки Наташа бисёр комментариҳои хуб навиштагиам, вале афсус ки дар он ҷо ма дида наметавонам ва вақте ки то иҷа надаром, ма комментарияш мо подписчикоро дида наметавонам, ҷавоб дода наметавонам. аз мо хафа нашавед. Дар баъзе ҳолатҳо мегӯянд чӣ ба комментарияи мара удалит кардӣ ё ҷавоб надодӣ. мо удалит намекунем, ҷавобам додан мехоҳем, вале ин дар дигар ҷо яъне пинҳон шудааст, мисли спам ура пинҳон мекуна YouTube. бо ҷа омадагия ваши комментария ва боз омадагия на проверки, яъне барои назорат худаш мегира то 30 рӯза YouTube ура пинҳон мекуна, баъд аз 30 рӯз полни комментариҳоро удалит мекуна, мо дида наметавонем. ана ҳамихе мо дар Google Chrome бояд блогеро бидроянд ва комментариҳоро дарёфт кунанд ва ҷавоб нависанд. боз як сирри дига ҳаста барои комментариҳои подписчикоро дидан ки онҳо хафагӣ накунанд. шумо Творски студия доред, ҳаматон дар рӯи телефон Творски студияро зер мекунед. дар Творски студия ҷое ки комментария амура зер мекунед, обшим комментариҳотон ҳамаш меброяд. ана миҷа комментария тавре дида истодаед. вақте ки зер карде комментариҳое ки пинҳонай, комментариҳое ки спам рафта инҷа пайдо мешава ва шумо метавонед ки ба ӯ комментариҳо ҷавоб нависед дар Творски студия, яъне дар худи YouTube ӯ пайдо намешава, ура ҳеҷ кас дида ҳам
наметона. ғайраи шумо ки канали шумои амурам дар Творский студия ё дар Google Chrome шумо метавонед ки комментариёро дида ҷавобҳои мушаххас диҳед. дӯстони азиз, ба фикрам ки фаҳмидед. подписчикҳо шумо мо хафа нашавед аз блогеро. вақте ки ин ҳолате меша ки комментариҳои шуморо хонда наметонем. бо мо бошед, таймкода зер кунем, мавзӯи дилхоҳтона аз блоги ман интихоб кунем, барое ки блог дуру дароза рафтем. акнун ба антимикроб я доруро ба шумо нишон медиҳам. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо антивирус тайёр мекунем. ҳар 15 рӯз ман мехӯрам. 15 рӯз танаффус мекунам барои почадард, барои микробҳоро нест кардан, барои хуна тоза кардан бисёр муфида. ин чи аст? 15 рӯз хӯре, баъд бо танаффус кунем. баъдаи 15 рӯз ин эликсир здоровияро шумо да ма тавсия метиҳам, барое ки дар худам санҷидагим бисёр фоиданок аст. барои чӣ лозимае? лимон, нимта чеснок бисёр дар кор нест, асали тоза ва равған. ака сар мекунем дӯстои азиз. нигоҳ кунед. мо лимона обша меҷафем, якта лимона. дӯстои азиз, ҳар саҳари дар дили гушна бихӯре. бисёр фоиданок аст. нигоҳ кунед. нигоҳ кунед. кӯшиш кунед ки донаша бигиред. ина нигоҳ кунед. ина оби лимон якта. ака чӣ кор мекунем? чеснока диде? чеснока майда кунем. майда дар дили гушна аётон наброре саҳари рӯз. нигоҳ кунем. шумо метавонед чеснока мувофиқи хоҳиштон кунем. ман нимтаӣ мекунам. бовар кунед, касе ки истеъмол мекунед баъда комментария нависе ки чӣ хел фоидатон кард. ҳама чида фоиданок аст дӯстои азиз. ина чеснока майда кардем. нигоҳ кунем. чеснок, лимон. ака чӣ кор мекунем? асали тоза боша бисёр хуба. ина як қошуқча асали тоза, дӯстои азиз, ва як қошуқча равғани вай дорум офтобпара семчка. шумо метавонед ки любой хел равғани растанӣ. як қошуқча басар. зиёд истеъмол накунед бо роғана. нигоҳ кунед. мо иро мековем. чӣ қаетони кове. нигоҳ кунед. кобед. чӣ қаетони кобе. дӯстои азиз, бисёр фоиданок аст. ҳар саҳари ман мехӯрам ва фоидаша худам эҳсос кардам. ин эликсир здоровияро ман аз интернет дидам. аз як табиби маҳаллии рус дар деревня зиндагӣ мекунад ва ман истифодаш мебарам. бовар кунед, почадард, ман хуне ки ғавса фоида дорад. давлениро нормализоват мекунад. микробҳоро мекушад. ман барои чӣ мегӯм? худам фоидаша дидам, барои шумо да тавсия медиҳам дӯстои азизи ман, дӯстои меҳрубони ман. ина тайёр шуд. нигоҳ кунед. ако зира ман ҳамихел қирт мекашам ки иша нишонтон наметиҳам. ҳар саҳари 15 рӯз кунем. ина дӯстои азиз, эликсир здоровияи мо антимикроб гӯям мешавад. дар ҳамин моменте ки иқадар бемория бисёр фоиданок дорад. саҳар хӯред, дар дили гушна бо мо бошед. худоҷон нигаҳбонтон. умедворам ки ин эликсир здоровия шумо да як фоида меорад. дар ин бахш барои шумо хӯриш аз светнои капуста мекунем. хоҳар хоҳиш кард ки чӣ тавр хӯриш тайёр карданро аз светнои капуста мо инҷо нишон диҳем, чун ман бисёр ҳам светнои капустаро дӯст медорам. аз он ҳар намуд хӯришу хӯрок мепазам. акнун барои ин мо бояд светнои капустаро дар об муддати 5-10 дақиқа бенамак ҷӯшонем. омода бошед то ба охир ролики моро тамошо кунед ва барои хонаводаатон як хӯриши бомазза имрӯз тайёр кунед. худованд нигаҳбонатон. дӯстони азиз, мо светнои капустаро дар як дег об андохта бенамак муддати 5-10 дақиқа меҷӯшонем.
барои он ки мо заправка маринади светнои капустаро тайёр кунем, ба мо равған, намак, мурч ва асал. Шумо агар метавонед шакар истифода баред, вале ман бисёртар асалро истифода мерам. Нигоҳ кунед. Барои ин аввал равғанро мувофиқи ба ҳамон светнои капустаро бинед ки чӣ қадар аст. Равған мерезед. Масалан ман ба чашм нигоҳ карда мерезам. Равған мерезед, ҳатман аҳамият диҳед. Акнун намак мерезед. Намак ҳам мувофиқи табъи худатон. Сахт аҳамиятиет ки чӣ мо медозем барои заправка. Намак 3 қошуқ духтам. Акнун мурч медозед. Баъзеҳо мурч намедозанд. Тезакам метавонед андозед. Нигоҳ кунед. Мурч меандозед. Ман мурчро ним қошуқ ҳисоб карда андохтам. Акнун асал мегирем. ҳозир асал мегирем. Нигоҳ кунед. Асал. Шумо шакар метавонед истифода баред. Инро ҳозиро камакак мекобем. Нигоҳ кунед. ва шакар ҳам бисёр хуб аст, дӯстони азиз. баъзеҳо соевои соус медозанд, ба ман маъқул нест, як бӯи безе мекунад. вақте худатон тайёр мекунед, ин дигар аст. ба ин метавонед қаламфури тезак низ мувофиқи табатон андозед. вале баъзеҳо тоқати қаламфур надоранд, парҳез мекунанд. акнун уксус медозед. дар вақти уксус эҳтиёт шавед. нигоҳ кунед. 1 қошуқ, 2 қошуқ, чун бисёртар аст, 2,5 қошуқ уксус. барои ин уксуси яблочни намешавад. ин мина уксусе ки ҳозир проценташро бинам, фарқ надорад. умуман уксуси тоза бошад. анакун мекобед. Заправкаи мо тайёр шуд. нигоҳ кунед. аллакай мо светнои капустаро тайёр кардагием, яъне ҷӯшондем. нигоҳ кунед. бисёр ҳам аҳамият диҳед. акнун нигоҳ кунед. вақте ки мерезед, кӯшиш кунед ки ба ҳама ҷояш расад. баъд камтар мекобед. вақте ки рехтед, мекобед ки ба ҳама, яъне ки вай шавад, омехта гардад. аҳамиятет дӯстони азиз, омехта мекунем. мо капустаро бо даст кунед, хубтар аст. мисол баъд даҳонашро мепӯшеду мемонед. бо мо бошед азиз. акнун бояд ки даҳонашро пӯшида як шабона рӯз монем. ман қаламфур андохтам, дӯст медорам қаламфурро. ва даҳони салатро пӯшида мо мемонем. як шабона рӯз меистад. азиз, светнои капустаи мо тайёр шуд. маззааш мисли маззаи светнои капустаи корейскӣ мебошад. бо ош ва дигар хӯрокҳои гӯшти хеле бомазза аст. ва шумо метавонед ба ин светнои капуста сабзӣ илова кунед, боз ҳам хушмазза мешавад. вале чун фарзандони ман сабзиро дӯст намедоранд, ман наандохтам. бо мо бошед ва саволҳои шуморо нисбати ҳама мавзӯъҳо, нозукиҳои ютуб ва дигару дигар интизорам. имрӯз холаи Гулизор аз ноҳияи Ваҳдат, деҳаи Шоразм барои мо булочка мепазад. нигоҳ кунед. булочкаҳои ширин аз шир, тухм, равғани маска, орд, 1 стакан шакар ва каме сода. осонак, дастрас, арзонак. тамошо кунед. аввалан ба холаи Гулизор аз номи шумоён миннатдории худро мерасонем. холаи азизи мо имрӯз барои мо булочка мепазад дар як деҳаи дурдаст дар ноҳияи Ваҳдат. нигоҳ кунед. дрож камтар. акнун ба тайёр кардани булочка сар мекунем. дар шир каме сода ҳал мекунем. содара нигоҳ кунем. дар шароити деҳа чӣ қадар булочкаҳои бамазза мепазанд. сипас ба ин шир шакарро меандозем. дӯстои азиз, нигоҳ мекунем ва тамоми маҳсулоти боқимондаро оҳиста оҳиста, яъне ки дрож, орд, равғани маска
ҳама ин маҳсулоте ки мо ҳозир номбар кардем, тухм, ҳамаашро мо якҷоя карда хамири буличкаро мешӯрем. хамири буличка бояд хеле мулоим бошад. Ҳама инро шумо медонед. нигоҳ кунед, равғани маскаро, тухм, ҳамаашро алоҳида мо яъне бо қошуқ ё ки бо миксер лад зада меандозем. Акнун навбати орд. хеле ҳам ба фикрам буличкаи бамаза меояд. холаи гулизор бисёр як кадбонуи зор дар деҳа мебошад. ҳама ӯро мешиносанд. дар охир дрожжро андохтем ва акнун ҳамаашро мекобем ва хамир мешӯрем. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. ана акнун хамири мо омада шуд. онро як тараф гузоштем ва хамир расид. баъд аз хамир расидан мо ба тайёр кардани аввал хамирро мегузорем ним соат ё ки вобаста 1-1/2 соат мебинед чӣ қадар вақт хамири мо мерасад. вақте ки хамир расид, акнун ба рӯи тайёр кардан ва форма додани буличка сар мекунем. холаи гулизор бо набераҳояш, бо келинҳояш нишаста буличка пухта истодааст. бисёр ҳам буличкаҳои хуб набераҳо ёрдам метиҳанд дар фазои хона ва дар як ҷои гармак нишаста. ман ҳам ба ёдам омад вақте дар деҳа будем, мо ҳам ҳамихел буличка ҳама чӣ мепухтем. нигоҳ кунед, холаи гулизор, бори дигар шумода ташаккур. дастатон дардоро набинад. мо интизорем ки шумо бозам бештар хӯрокҳои миллӣ, хӯрокҳое ки мо аз ёдамон баровардаем ба мо тайёр карда мефиристед. акнун буличкаро форма медиҳем. яъне ҳар намуд форма дода дарунашда шумо метавонед начинка павидоро ягонча андозе ё творог ё ки шакару маскара якҷоӣ карда мебинед холаи гулизор буличка тайёр карда истед. ба як маҳорати том онро бурида истодам. нигоҳ кунед, ҳар намуд мешавад. мисли гул, мисли гули садбарг буличкаҳои бамаза мешавад. мисли магазин. ҳозир нигоҳ кунед, ҳар намуд форма метиҳад. бисёр ҳам хуб. хонаи азиз, мо бисёр ҳам хурсандем ки шумо барои ҷавонон қадар чизоро меомӯзед. масалан удафа 37 фиристодед. бисёр ҳам хуб буд ва бисёриҳо пурсида аз ман гуфтанд ки мо ҳамин рецепта истифода бурдем. нигоҳ кунед, холаи гулизор чӣ хеле мепечонад буличкора. духтаро касе ки буличка печонира наметавонад ёд гиретон. барое ки баъзе буличка мекунанд ҳар намуд мепечонанд. ҳар кас ҳунари кадбонугии худро дорад. дӯстони азиз, кадбонуҳои азизи мо, нигоҳ кунед. акнун буличкаҳоро холаи гулизор бо таври дилхоҳ яъне форма медиҳад. акнун ки ҳамаи буличкаро форма карданд, болои онро бо шакар метавонанд. шакар мепошанд, масалан ё ки хокаи какао шакар мувофиқи табъи худатон метавонед ин корро кунед. баъд сипас нигоҳ кунед, аввал шумо зарди тухм мешакед ва сипас шакар. яъне ки ин ҳам ба табъу завқи ҳар як кадбонӣ вобаста аст. чунин мегӯяд холаи гулизор.
дар духовка дар ҳарорати градус 200-250 мо буличкаҳоро мепазем. Инак буличкаҳои холаи Гулизор тайёр шуд. ин ҳам бошад барои дарафсарӣ. буличкаҳои гармро бо чойи гарм истеъмол кардан хеле ҳам хушхӯр аст. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. холаи Гулизор. дӯстони азиз, инҷо блоги мо ба анҷом мерасад. шоири хеле машҳури классики тоҷик Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ гуфтааст: ҳарфи бадро бар забон бурдан хатост, кофару муъмин ҳама халқи худост. бояд ки одамизод ҳама вақт ҳарфи хубе ба лаб дошта бошад ва субҳ вақте ки аз хоб мехезӣ, одами хубба бинӣ рӯзи дароз субҳи шумо, яъне аз ҳамун субҳ то бегоҳ насриниётон созад. Масалан, лоиқ Шералӣ мегӯяд ки хуб субҳе гар бубинам рӯи хуб, хубиҳои зиндагӣ ёрам шаванд. зишт субҳе гар бубинам рӯи зишт, зиштиҳои зиндагӣ борам шаванд. дӯстони азиз, блогерон ва ҳамаи ҳунарҳои зебои шумо хонумо дида духта хеле дар ҳайрат меафтам. инқадар ҳунар, инқадар зебоӣ, инқадар кадбонҳои хуб ҳастед шумо занои азиз, хоҳарои меҳрубон. барои ҳамаи шумо ман рӯзи хуш мехоҳам. ҳар як рӯзатон рӯзе бошад ки аслу фаромӯш нашавад ва умедворам ки блогҳои маро тамошо мекунед, қиссаҳои моро аз шаълотеҷа мехонед. аз блогер, ман блогер, ӯ блогерҳо барои худшон якчи ёд мегиранд ва сухани хуш ҳам садақа аст мегӯянд. яъне ин кори мо ҳам ба хотири хайр аст. саломат бошед.